канали Ройгон Авиа дар YouTube дорен ҳамин Ройгон Авиа бизанин ҳамин бародари мо подписатсия любой чизаши через ҳамин мора меёвен. Салом алейкум бародаро. Автобус прямой то Москва 4-5 сутка мерава. То Москва 4 сутка границаи Россия. Мақсад задешка набоша 4 сутка дар Москва мерасен. Ҳозир ҳама шароитро медонем ки границаи Россия беҳад қариб 1 сутка меқапа. Мақсад рашотона бигирем. Пеши границаи Россия даромадан кафеода бидроен мисол об, поз, колбаса, малбасатона бигирем ки 1 сутка бимонен ҳеҷ намеёбем бихӯрем дига ака. Мақсад масъала депорт. мо ҷавоб намегем перемен кадмераи самолёт гардондаган мо ҷавоб намегем ака. Ҳамиам ранги ҳамун соқ саломат аввалаш ки ҳамат бирен кор кунем. Мақсад вариантоша мо гап задесен да. ҳай автобусҳои нав ина дидесен кондитсионер, пансионер алҳамдулилло хай техника. Я ҷо шикастана, я ҷо мондана ёрдам мекунем, балонш мекафа. Дарчи рафтан то Москвара. Бисёр бачаҳо савол доданд, эс прямой мегӯянд, пересадка мешавад ё прямой? Прямой то Москвара як автобус. Немидонам мешинед иншалло то Москвара то котельник омада буд явисукуин ин бародар ака амус омада буд амус зимистон. Ягон сабабои техникиш нашавад? Аввал ягон чи нашава, аввалш худо мотор, патор ягон чи нашава, мошин то Москвара мерин. Ҳама дар роҳи сафед худованд ҳамата нигоҳбон боша. Ягон мушкили, ягон камбудӣ бахшиш. Не, ҳамаш беташвиш. Ҳам чи хеле омадиам хемере ягон лишни гап, лишни пули зиёдӣ ягон кас намегира. Кондитсионерша ключат ку. Ҳамин границаро мегзарем, да ҳамин мешинем мерем. худованд ҳамата нигоҳбон боша. кор кунед, шароитҳои хуб ба самолёт бени рахташ азоб аст. ҳушмандои автобус Тоҷикистон Москва метро котельники бародарои азиз, ҳар ҳафта рӯзои душанбе, панҷшанбе рейс мешавад. аз душанбе Регар, через Регар мерафтаги нархи чипта 10,000 рубла. ва нафарое ки билети ҳавопаймо яъне самолёт мехарем мере таможнида мегардонанд то Федератсияи Россия ба автобус сафар накунем бародарои азиз. расход мекунен, қарз мекунен, ай банк мегирен, яъне шуморо бисёрта мегардонанд. ин нафарое ҳастанд ки яъне ягон бор ба самолёт рафтагӣ нестанд. диде бародарои азиз, баъд автобус ҳам пересадка мешавад, ҳам прямой. пеши оне ки мехоҳед сафар кунед, занг мезанед, ба прагӣ маълумотҳоро бигирем, баъд харидории чипта кунед, номнавис мекунед ва мебиёем ба ҳазур сафар мекунем.